Ассалому алайкум дӯстон, апо, хоҳарову подписчикони гиромӣ қадр. Навори имрӯзаи ман аз 7 дарвозаи тиллобозори Корвон ба навор гирифта шудааст ва ман тавонистам дар баробари ба навор гирифтан нархи якчандта аз дувойка ва кастумҳои ҷинсро ба шумо фаҳмонда диҳам. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навораи мо огоҳ бошад. Марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Дӯстон ва бонавони муҳтарам, ана ҳамин дувойкое ки шумо дар навор мебинед, ҳаминҳо ҳамаш дувойкаи навинка буда, сифатҳояшон бошад бисёр ямак сифати баланд аст. Размерҳояшон бошад аз размери 42 сар карда то размерҳои 54 пуша мешавад. Нархашон бошад аз 160 сомон то 200 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Инҷо бинед ки чӣ қадар дувойкаҳои зебо аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст. Баъзеашон дароз буда, баъзеашон каротки меистанд. Масалан, нархи дарозаш аз 180 сомон то 200 сомон нархгузорӣ шудааст ва нархи кароткиаш бошад аз 160 сомон то 180 сомон нархгузорӣ шудааст. Ана ҳамин дувойкае ки шумо дар навор мебинед, бисёре аз ҳаминҳо капшонкадор мебошанд. Инҷо мегзарем ба қисми дигар, ба қисми кожинкаҳои кароткие ки айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин кожинкаҳои каротки 150 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. инҷо бинед ки чӣ қадар дувойкаҳои зебову кожинкаҳои каротки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда оварда ба фурӯш гузошта шудааст. Ана инош бошад кастумҳои ҷинси каротки мебошанд ки айни ҳол аз тарафи соҳибкор бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда оварда ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин кастумҳои ҷинси зебо 150 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. дӯстон ва бонавони муҳтарам, касоне ки аз чунин дувойкаву кожинкаҳои каротки ва кастумҳои ҷинс хоҳиш харидорӣ кардан дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи тиллобозор 7 дарвоза, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст ва берун аз шаҳри Душанбе бошад муомила карда мешавад. инҷо бинед ки кожинкаҳои каротки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда оварда ба фурӯш гузошта шудааст ва размерҳояшон бошад то размерҳои 52 пуша мешавад. Ана инош бошад кастумҳои ҷинси беостин мебошанд ки айни ҳол аз тарафи соҳибкор оварда ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин кастумҳои ҷинси беостин 130 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. бо шумо метавонед занг бизанед. дар вақти хариду фурӯш кардан иншаалло ки муомила карда мешавад. инҷо бинед ки чӣ қадар кастумҳои ҷинси зебо бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда оварда ба фурӯш гузошта шудааст. баъзеашон беостин буда, баъзеашон бошад остиндор мебошанд. нархи беостинаш бошад аз остиндор фарқ мекунад. Масалан, ана ҳамин кастуми ҷинси беостине ки шумо дар навор мебинед, ана ҳамин кастуми ҷинс 130 сомон нархгузорӣ шудааст. размераш бошад то размерҳои 52 пуша мешавад. инҷо бинед ки чӣ қадар зебо меистад. ана ҳамин кастумҳои ҷинсе ки шумо дар навор мебинед, инҷо бинед ки аз синни пушташон чӣ қадар зебо меистанд. баъзеашон бошад капшонкадор буда, баъзеашон бошад бекапшонка мебошанд. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳнисиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то навори навбатӣ.